SolarForce.com. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Таҷик хариду фурӯш. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Қурғонтепа, ноҳияи Ваҳдат 3.5 сотиқ замин ин хона сохта шудааст. Дорои 4 ҳуҷра ва кухни, ҳаммом, ҳоҷатхона ҳаст. Ин хона таъмираш 70-80% будкагӣ ҳаст. Об, барқ, пастаянӣ ҳаст. аз бозори Ҳоҷи Шариф 500 метр дур мебошад. Варианти иваз бошад ҳам мебинем. 3 ҳуҷрагаи панели якум-дуюм этаж бошад. Райони Тец-Кривой. Ин бародар мегӯяд болояш маблағ договор мекунем. касоне ки харидоранд ҳатман дар ин рақамҳои болои экран буда занг занед. нархаш 350 000 сомонӣ. аз номи канали мо салом расонед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Таҷик хариду фурӯш. ин канали нави мо ҳаст. ҳатман дар канали мо подписатсия кунед ва ҳамун зангулачаро зер кунед. дар ин видео ҳатман класс монед. касоне ки хонаи фурӯшӣ, замини фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ ва ғайраҳо доранд, ҳатман дар рақамҳои мо дар WhatsApp равон кунед. мо иншоалло реклама мекунем, бепул дар канал мо мемонем. фақат аз шумо дастгирӣ дар канали мо меҳмон шавед, подписатсия кунед, ҳам зангулачаро ҳатман гирён кунед, то аз видеои нави мо бехабар намонед. ҳатман видеоро поделитсия кунед. касоне ки хонаи фурӯшӣ, замини фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ ва ғайраҳо доранд, ҳатман дар рақамҳои мо дар WhatsApp мо равон кунед. иншоалло мо чизои шуморо бепул реклама мекунем. то видеои оянда худованд мошини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Opel Astra. соли баромадаш 2006. светаш серебрист ва мотораш 1.8. коробка механика. фақат ба бензин меравад. бетаъриф бародарон, мошинчаи беҳтаринаи клёнкаҳо, сиденько тоҳатара кандагӣ нестанд. покришкаҳош пачка, дискаҳо пачка, 4 диска пачка. ҳатман занг занед, номро дар рӯи экрани шумо. аз номи канали мо салом расонед. нархаш 58 000 сомонӣ. ин бародар мегӯяд бо савдо мешавад. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Гулбута, дар поёни бозори Корвон ҷойгир аст. бо дар наздикии хона мактаб ҳаст. замини хона 2.3 сотиқ ҳаст. ҳаммом, ҳоҷатхона, баня ҳаст. об, свет доимӣ ҳаст. ҳатман бародаро бинед. хонаҳо хонаҳои замонавӣ. 4 дар хона. ин хона бо тамоми шароити замонавӣ таъмир мебошад. касоне ки харидоранд, ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занад. нархаш 350 000 сомонӣ. аз номи канали мо гап занед. иншоалло бо скидка мекунад ин бародар. мошини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Toyota RAV4. соли баромадаш 2008. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. свети мошин серебрист. мотораш 2.4. коробкааш автомат. толка бензин. касоне ки харидоранд, ҳатман дар ин рақамҳои болои экран буда занг занад. иншоалло ин бародарам арзон мекунад ин мошина. нархаш 125 000 сомонӣ. касоне ки харидоранд, ҳатман ба рақамҳо занг занед. иншоалло ин бародарам скидка мекунад. аз номи канали мо салом расонед. срочна хонаи фурӯшӣ. хона дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, ҷамоати Арал, деҳаи Ленин. 10 сотиқ замин, 4 комната,
баня, кухни, ҳоҷатхона дар берун аст. гирди хона забор гирифтагӣ ҳаст, дарвозааш 100%. ина хонаҳош бародар, хонаҳо нормалиян, 100%-ан. хитон дастурат бинед. дар берунаш 10 ниҳол зардолӣ ҳаст, бо катаки ангур ҳаст, ангурҳои беҳтарин. мақсад хитон бинед бародарон дастурат. касоне ки харидоранд ҳатман дар рақамҳои болои экран буда занг занад. ин бародар бо маслиҳат мекунад. нархаш 230 000 сомонӣ. ҳатман аз номи канали мо салом расонед. иншоаллоҳ бо скидка мекунад. мошини фурӯшӣ дар шаҳри Қурғонтепа. Бохтар, Мерседес, Бенз. соли баровардаш 1996. соҳибаш мегӯяд мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотораш д. коробкаш механика. ина бародарон дуруни мошина хитон бинед. ин мошин ҳам бензинай ҳам газ. касоне ки бародарон харидор ҳастед, ҳатман дар рақамҳои болои экран буда занг занед. иншоаллоҳ мошинчаи хубай. нархаш 30 000 сомон. ва аз номи канали мо салом расонед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа. район Шаҳло, вокзал. хона дар 3 сотиқ замин ҷойгир буда, дорои 2 ҳуҷра, калидор, кухни, ҳаммом, ҳоҷатхона. об, свет ҳамавақт ҳаст. дар ҳавлӣ барои 2 хонаву калидор ва ҳаммом. фундамент ҳам рехтагӣ ҳаст. бо ин бародаран мегӯяд ки иваз карда мешавад. ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. нархаш 185 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. иншоаллоҳ ин бародарам арзон мекунад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, назди бозори Султони Кабир, пушти магазини Хӯросон ҷойгир аст. хона тайёрай, ремонтош 100% бутай. ин хона 4хонагаҳай. ремонтош беҳтарин замонавиай. ин бародар мега харидори ҷиддӣ боша, бо савдо карда мешавад. ванна туалет алоҳида ҳаст. канализатсия дора. ин бародар мега ба квартираи D3 комнатаҳа алиш карда мешавад. мошоалло бо палисос ҳам доштааст. касоне ки харидори аниқ ҳастед, ба рақамҳои болои экрана буда занг занед. нархаш 400 000 сомонӣ. ҳатман аз номи канали мо салом расонед. иншоаллоҳ бо скидка мекунад. замини фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Симиганҷ, деҳаи Кахлон. 6 сотиқ замин мебошад. касоне ки харидоранд, ҳатман дар рақамҳои болои экран буда занг занад. нархаш 60 000 сомонӣ. бо иншоаллоҳ ин бародар арзон мекунад. аз номи канали мо салом расонед.